ҳар сол дар кишварҳои собиқи иттиҳоди шӯравӣ мардон занонро, хоҳарон, модарон ва ҳамсарони худро бо иди 8 март табрик мекунанд. мутаассифона ин ҳолат дар байни мусалмонон низ паҳн гаштааст. оиди ин ид суолҳои зиёд ба вуҷуд меояд. ин чӣ гуна ид мебошад? оё ҷашнгирии чунин ид ба мусулмонон ҷоиз аст? мо таърихи пайдошавии ин идро одатан бо Клара Цеткина вобаста мекунем, ки бо ташкили гурӯҳи занони шӯришгар барои баробарҳуқуқӣ миёни мардону занон мубориза бурдааст. гарчанде ташкили он дар як рӯз нашудааст, вале як рӯзро муайян кардан лозим буд, ки рӯзи мавлуди занони пролетариат ҳисобида шавад. чунин сана бо таклифи аъзои кумитаи маркази партияи иҷтимоии демократӣ Елена Гринберг санаи 19 март муқаррар шудааст. якумин рӯзи байналхалқии занон 19 марти соли 1911 дар Олмон, Австрия, Дания ва Швейтсария қайд шудааст. соли 1912 ин рӯз дар кишварҳои дар боло зикршуда санаи 12 май қайд шудааст. соли 1913 бошад, бо сабаби мушкилии ташкилкунӣ ба галагирдоб табдил ёфта, дар Олмон чунин рӯзро санаи 12 март қайд намуданд. дар Австрия, Чехия, Маҷористон, Швейтсария, Ҳолланд бошад, санаи 9 март қайд намуданд. дар Фаронса ва Русия ин рӯзро санаи 2 март қайд намуданд. танҳо соли 1914 якумин дафъа бо қарори ҳамагон рӯзи байналхалқии занон санаи 8 март гузаронданд. аз он сабаб ки ин рӯз ба рӯзи истироҳатии якшанбе рост омад. аз он давр то ба имрӯз ин ид дар ин сана қарор ёфтааст. мутаассифона фурӯравии фикрӣ ки олами исломро фаро гирифта буд, ба ҳолате овард, ки идеяҳои озодӣ якҷоя бо ин ид дар байни мусалмонон, аз он ҷумла мусалмонони Осиёи Миёна паҳн шудааст. Но нужно покончить с пережитками прошлого навсегда. Снимайте паранджу. бино ба маълумотҳо, дар замони шӯравӣ дар Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бархе аз анон рӯймолҳояшонро санаи 8 март кашида, худро соҳибистиқлол эълон намуданд. Почему вы молчите? Сегодня же ваш день, 8 марта. Скажите же свое слово, женщины! дар Тоҷикистон соли 2009 эътиборан бо ташаббуси Раҳмон ин рӯз рӯзи модарон эълон шудааст. ин рӯз дар Тоҷикистон рӯзи истироҳатӣ боқӣ монда, бо номи дигар номида шавад ҳам, вале моҳият дигар нашудааст. оё чунин идро ҷашн кардан ба мусалмонон ҷоиз мебошад? аз гуфтаҳои боло аён мегардад, ки пайдошавии ин ид на дар Қуръон асту на дар суннат. пайдошавии чунин ид ба ҳаракати демократӣ барои занон ва озодӣ алоқаи зич дорад, ки ба ислом зид мебошад. аллоҳи таоло корҳои мусалмононро ба шариат вобаста карда, бо ду ид маҳдуд сохтааст: иди фитр ва иди қурбон. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: касе амалеро иҷро кунад ва ин амал хилофи амри мо бошад, рад карда мешавад. бинобар ин барои мардони уммати исломӣ ягон рӯзи муайян лозим нест, ки ғамхории худро нисбати модарон, хоҳарон ва занон изҳор намоянд. муслима зан ҳар рӯзи худро бо ғамхорӣ аз тарафи шавҳар, падар, бародар, писар, ки дар хусуси ӯ ҷавобгаранд, мегузаронад. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: беҳтарин мардон аз умматам онҳое мебошанд, ки нисбати ҳамсарашон муомилаи нек мекунанд, ва беҳтарин занон аз умматам онҳое мебошанд, ки нисбати мардони худ муомилаи нек доранд.